бо садо додани суруди миллии иҷлосии 11-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд давлати шашум ба кори худ оғоз кард. Иҷлосияро раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ифтитоҳ намуда ҳозиринро бо масъалаҳои ҷаласа шинос намуд. Рафти иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон дар бораи саноати кунонии босурати кишвар барои солҳои 2020-2025 доираи ин масъала муовини раиси шаҳри Хуҷанд Бахтиёр Боқизода маъруза кард. Иттилоъ дода шуд, ки шаҳри Хуҷанд яке аз шаҳрҳои калони саноатии ҷумҳурӣ маҳсуб ёфта дар ҳаҷми умумии маҳсулотҳои дар вилояти суғд истеҳсолшаванда ҳиссаи арзанда мегузорад. Шумораи корхонаҳои хурду бузург дар шаҳри Хуҷанд соли 2020 165 адад, соли гузашта 174 адад ва дар давоми 5 моҳи соли равон ба 177 адад расонида шудааст. баҳри дар амал татбиқ намудани барномаи ҷумҳуриявӣ ва қарори раиси вилоят, қарори раиси шаҳри Хуҷанд аз 19 августи соли 2020 таҳти рақами 347 дар бораи амалӣ гардонидани қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи саноати кунонӣ бо сурати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 иборат аз 30 банди нақшавӣ қабул гардидааст. дар доираи иҷрои барнома ва баҳри таъмини талаботи нақша чорабинии шаҳр, инчунин барои тақвият иқтидори ин соҳа теъдоди корхонаҳои истеҳсоли хурдумиёнаи шаҳр дар солҳои 2020 165 адад, 2021 ба 174 адад ва 5 моҳи соли ҷорӣ ба 177 адад расидааст, ки шумораи ин сол аз сол зиёд шуда истодааст. илова бар ин, дар ташаккули маҷмӯи маҳсулоти саноатии шаҳр саҳми соҳибкорони инфиродӣ низ ҳиссаи муайянро ташкил намуда, дар шаҳр шумораи онҳо то ба 410 адад расидааст, ки ин нишондиҳанда барои устувори таъмини талаботи бозорӣ замина мегузорад. зимни баррасии ин масъала раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода доир ба раванди татбиқи барнома зиёд намудани иқтидори истеҳсоли соҳаи саноат, ҳолати бақияи маҳсулоти истеҳсолшуда ва ба кор даровардани корхонаҳои мавсимӣ ибрози андеша намуда барои иҷрои супориш масъулинро вазифадор кард. Дар рафти маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд масъалаҳои сохтмон, саноат ва энергетика, нақлиёту коммуникатсия, савдо ва хизматрасонӣ ба аҳолӣ, ҳамчунин масъалаҳои сиёсати сармоягузорӣ ва дастгирии соҳибкории маҳаллӣ, ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қисми даромади буҷети шаҳр барои соли 2022 мавриди муҳокима қарор гирифт. Комиссияи доимӣ дар асоси низомномаи Комиссияи доимии Маҷлиси вакилони халқи шаҳр ва нақшаи кори худро барои солҳои 2020-2022 фаъолият намуда, то имрӯз 10 ҷаласа доир намуд ва 17 масъалаи баррасӣ гардид. қарорҳои даҳдол қабул карда шуда, иҷроиши он зери назорат гирифта шудааст. таҳлилҳои масъалаи сиёсии сармоягузорӣ нишон медиҳад, ки дар ин самт баъд аз иҷро шудани барномаи хусусгардонӣ амволи давлатӣ, ки он солҳои 2005-2006 ба итмом расонда шудааст, на он қадар қаноатбахш ва назаррас буда. айни замон ислоҳоти куллии ҷалбкунандаи сармоягузориро талаб менамояд. дар ин замина чанде аз вакилон оид ба рафти ваколати вакилиашон ҳисобот доданд. ҳамчунин прокурори шаҳри Хуҷанд, мушовири адлияи дараҷаи якум Авазҷон Назарзода бобати пешгирии содиршавии ҳодисаҳои нохуш ва ҷинояткорӣ баромад карда, барои ислоҳи камбудӣ масъулинро вазифадор намуд. муовини раиси вилояти суғд Анвар Яқубӣ зимни баромад таъкид дошт, ки имрӯз барои пешрафти соҳаи саноат таъсиси шӯрои саноатчиён ва соҳибкорони шаҳр ба миён омадааст, то ин мушкилоти соҳа баррасӣ карда шавад. дар интиҳои иҷлосия раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода баён дошт, ки дар самти татбиқи иқдоми хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат аз тамоми имконот истифода мебаранд, то дар пешрафти иқтисодиёти мамлакат ва таъсис додани ҷойҳои кории нав саҳмгузор бошанд. гузориши Муниса Атаева, Валиҷон Дусматов, Азия.